салом дӯстдорони барномаҳои телевизиони Баҳористон. Ман Роберт профессор барои шумо намоиши бо ҳам меёбемро пешниҳод мекунам. Дар барномаи имрӯзаи мо хонандагони фаъол Мунис Муҳриддинзода ва Суруш Абдулҳасадов иштирок меварзанд. онҳо дӯстони ҷуниянд. Мунис дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри Душанбе таҳсил мекунад ва китобхониро хеле дӯст медорад. Мунис 10 сола аст. Суруш бошад дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 шаҳри Душанбе таҳсил мекунад. ӯ низ 10 сола буда китобхониро зиёд дӯст медорад. бачаҳо, хуш омадед ба барнома. Ташаккур. шумо доир ба барномаи мо маълумот доред? Бале. пас ба ман бигӯед ки шарти аввали барномаи мо чӣ гуна шарт аст? Бо вариантҳо пешниҳод карда мешавад. пас бо диққат бошед, зеро ки шарти аввали намоиши мо оғоз меёбад. саволи аввал дар шарти якум чунин аст: кадоме аз ин ҷонварон ба насли худ ғамхорӣ намекунад? а. бумҳо, б. гургҳо, в. морҳо, г. наҳангҳо. марҳамат, шумо имкон доред ки хуб фикр кунед, байни ҳам суҳбат кунед ва ҷавоби дурустро ба ақидаатон ба ман бигӯед. мо аз Роберт профессор хоҳиш мекунем ки як бор дигар саволро такрор кунам бо вариантҳояш. албатта. савол чунин буд: кадоме аз ин ҷонварон ба насли худ ғамхорӣ намекунад? а. бумҳо, б. гургҳо, в. морҳо, г. наҳангҳо. марҳамат, имконияти фикр карданро доред. Роберт профессор, ин варианти в мебошад, яъне морҳо. шумо дар бораи дигар ҷонвароне ки ман номбар кардам маълумот доред? Бале. пас Суруш, шумо ба ман бигӯед ки бум чӣ гуна парранда аст? бум паррандае аст ки дар шабона фаъол аст ва чанголҳои хеле тез дорад. дар шабона баъзе шикор мекунад. яъне бум паррандаи шикорӣ аст? бале. оё паррандаҳои шикорӣ ба насли худ ғамхорӣ мекунанд? Бале. бале. шумо чунин фикр мекунед? бале. Бале. мунис, шумо дар бораи наҳанг чиро медонед? ман медонам ки наҳанг дар зери об зиндагӣ мекунад. чиро истеъмол мекунад? об, моҳӣ. моҳиҳоро истеъмол мекунад. яъне наҳанг ҳам дарранда аст, чунин аст? Бале. пас ин намуди ҷонвар ки дар зери об зиндагӣ мекунад ва тарзи зисти даррандагӣ дорад, яъне ҷонварони дигари обиро шикор мекунад, метавонад ки ба насли худ ғамхорӣ кунад, яъне якчанд рӯз ва ҳатто якчанд ҳафтаву моҳҳо насли худро бузург кунад? мо варианти худро иваз мекунам. наҳанг. Наҳанг. Бале. пештар шумо чаро варианти в яъне морҳоро интихоб карда будед? мо аз онҳо маълумот надоштем. мо аз наҳангҳо бисёр маълумото дорем ки онҳо насли худро мехӯранд. онҳо наметавонанд ки ба чизи худ ғамхорӣ кунанд. пас биёед як бор дигар фикр мекунем. охирин имтиёз барои шумо. морҳо насли худро оё ғамхорӣ мекунанд? агар ғамхорӣ кунанд, чӣ гуна ба насли худ ғамхорӣ зоҳир мекунанд? онҳо насли худро ҳимоя мекунанд. бо кадомро? агар ягон одам ба насли онҳо наздик шавад, одамро мегазад. ин яъне агар ба тухми онҳо наздик шавад, чунин аст? вале агар аз тухм берун барояд наслашон, яъне мо насли зиндаро дар назар дорем. масалан, ба андешаи шумо бумҳо баъд аз оне ки чӯҷаашон аз тухм мебарояд, ба онҳо хӯрок медиҳанд, онҳоро ғамхорӣ мекунанд, ва ё шояд морҳо ба насли худ ғамхорӣ мекунанд, барояшон хӯрок медиҳанд, онҳоро нигоҳубинӣ мекунанд. ва ё ин ки наҳангҳо ва ё ин ки дигар ҷонваре ки мо номбар кардем аз қабили гургҳо. гургҳо ба насли худ ғамхорӣ мекунанд? бале. марҳамат, имтиёзи охирин барои шумо. савол чунин аст: кадоме аз ин ҷонварон ба насли худ ғамхорӣ намекунад? а. бумҳо, б. гургҳо, в. морҳо, г. наҳангҳо. наҳангҳо. шумо ба посухи додаатон боварӣ доред? Бале.
имконият дорад ки ин посухро аз 1 то 10 хол баҳогузорӣ кунед. мо ҷавоби худро ба 5 хол баҳогузорӣ мекунем. ман ҷавоби шуморо қабул мекунам ва бо диққат бошед бароятон ҷавоби дурустро мехонам. мурғҳо тухмҳои худро зиёд нигоҳубин мекунанд ва баъд аз гузоштани тухм аз онҳо дур намешаванд. дар ин муддат онҳо сахт гурусна мемонанд. баъд аз оне ки аз тухм мурбачаҳо пайдо мешаванд, морҳои болиғ онҳоро тарк мекунанд ва дигар барояшон ғамхорӣ намекунанд. ҳамзамон дар морҳо чунин як мафҳуме каннибализми баъди таваллуд мушоҳида мегардад. баъзе морҳо пас аз тухм баромадани морбачаҳо онҳоро мехӯранд то гуруснагии худро рафъ созанду нерӯ гиранд, мегӯяд Кирк Сетцер, зоолог ва тадқиқотчӣ. яъне аз ин ҷо бармеояд ки шумо дар аввал воқеан ба ман ҷавоби дурустро пешниҳод кардед ва чун варианти худро иваз кардед, ҷавоб нодуруст буд. аз ҳамин сабаб шумо соҳиби ягон хол намегардед. аммо роҳ афтода нашавед, зеро ин аввалин савол дар барномаи мо буд ва мо мегузарем ба саволи дуюм дар шарти аввалин намоиши бо ҳам меёбем. бо диққат бошед. саволи дуюм дар шарти якум чунин аст. давлате ки дар он аз ҳама зиёд ҷазира ҷойгир аст кадом давлат аст? а. филиппин, б. индонезия, в. иёлоти муттаҳидаи амрико, г. ҷопон. марҳамат, имконият доред ки фикр кунед. ба фикри мо ин ҷавоб варианти г давлати ҷопон. шумо дар бораи дигар давлатҳо маълумот доред? он давлатҳое ки ман номбар кардам? бале. пас суруш, марҳамат карда шумо бигӯед ки варианте ки шумо интихоб кардед ҷопон чӣ гуна давлат аст? ҷопон давлате аст ки дар гирдогирди он пури об аст ва ҳамсарҳад надорад. шумо мафҳуми ҷазираро медонед? бале, хушкие ки гирди он пури об аст. бале, воқеан дуруст. яъне хушкие ки аз 4 тараф бо об иҳота шудааст ҷазира номида мешавад. ва шумо фикр мекунед ки давлате ки аз ҳама зиёд ҷазира дорад ин ҷопон аст? бале. дар бораи давлати иёлоти муттаҳидаи амрико шумо чиро медонед, Мунис? ман медонам ки дар давлати иёлоти муттаҳидаи амрико бисёр одамонаш зиёд аст, наметавонед ки дар он ҷазираҳо бисёр бошанд. яъне шумо ба ҷавоби пешниҳодкардаи худ меистед. бале. пас ба ман бигӯед ки ҷавоби пешниҳодкардаатонро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? аз 1 то 10 имкон доред ки ҷавобатонро холгузорӣ кунед. мо ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ мекунем. суруш, ман ҷавобатонро қабул кунам? бале. пас бо диққат бошед, ҷавоби дурустро бароятон мехонам. давлатҳои ҷазиравӣ дар олам хело зиёданд. индонезия, канада, финландия, шветсия ва даҳо давлатҳои дигаре ҳастанд ки дар онҳо садҳо ҷазираҳо мавҷуданд. дар сарчашмаҳои зиёде омада шудааст ки давлате ки дар он аз ҳама зиёд ҷазира мавҷуд аст ин ҷопон мебошад. давлати ҷазиравии ҷопон аз 4 ҷазираи асосӣ иборат аст ки онҳо Хоккайдо, Хонсю, Кюсю ва Сикоку мебошанд. дар умум дар ҷопон ҳудуди 6853 ҷазира мавҷуд аст. танҳо дар 430 ҷазира одамон маскунанд. дуртарин минтақаи ҷопон Окинава мебошад ки аз садҳо ҷазира иборат аст. давлате ки дар он аз ҳама зиёд ҷазира ҷойгир аст ин ҷопон мебошад. офарин бачаҳо, шумо тавонистед ки ба саволи дуюм дар шарти аввал ҷавоби дуруст пешниҳод кунед ва ҳамин тариқ аввалин холҳои худро ки 10 хол ба шумор меравад ба даст овардед. ман шуморо табрик мекунам ва мо мегузарем ба саволи сеюм дар шарти аввали намоиши бо ҳам ёбем. саволи сеюмро бароятон пешниҳод мекунам. савол чунин аст: кадоме аз ин рустаниҳо мева нест? а. себ, б. тарбуз, в. шафтолу, г. нок. мо ба фикр омадем ки ин варианти б яъне тарбуз аст. барои чӣ шумо чунин фикр мекунед? барое ки тарбуз полезӣ мебошад. нок ва ё ин ки шафтолу мева аст магар? на. бале.
бале, мева аст. онҳо мева ҳастанд. шумо меваҳоро аз дигар навъҳои рустанӣ, масалан донагиҳо, полезиҳо фарқ мекунед? бале, марҳамат ба ман якчанд навъи полезиҳоро номбар кунед. Тарбуз, харбуза ва ва ғайра. сабзавотҳо кадом гурӯҳи рустаниҳо дохил мешаванд? Мунис? картошка, пиёз, сабзӣ, карам ва ғайраҳо. яъне шумо фикр мекунед ки тарбуз ин мева нест, бале, вале чун фасли тобистон фаро мерасад ҳамаи одамон тарбузро истеъмол мекунанд. бале, яъне ба андешаи шумо яке аз рустаниҳои дӯстдоштаи одамон хӯрдани боб тарбуз мева нест. бале, Тарбуз мева нест. шумо ба ҷавоби худ боварӣ доред? бале. онро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? ба 10 хол. мо ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ мекунем. аз ин ҷо бармеояд ки шумо воқеан ба ҷавоби пешниҳод кардаатон боварӣ доред. бале, ва ман бошам ҷавоби шуморо қабул мекунам. бо диққат бошед, ҷавоби дурустро бароятон пешниҳод мекунам. тарбуз яке аз хӯрданиҳои дӯстдоштаи кӯдакон ва бисёр калонсолон мебошад. ватани тарбуз африқо дониста мешавад. дар ҷаҳон намудҳои гуногуни тарбуз мавҷуд аст. имрӯзҳо мо ҳатто тарбузҳоеро мушоҳида карда метавонем ки шакли росткунҷа ва ё чоркунҷа доранд, аммо на ҳама медонанд ки чӣ гуна ин рустании хӯрдани бобу болаззату ширинро дуруст ном баранд. тарбуз мева аст, сабзавот ва ё ин ки полезӣ. чун ин навъи рустанӣ дар шохаи дарахтон намерӯяд, пас мева нест. тарбуз ба гурӯҳи полезиҳо дохил мешавад. воқеан шумо ба ман ҷавоби дуруст пешниҳод кардед ва ҳамин тариқ соҳиби 10 холи дигар мегардед ва холҳои умумии шумо баробар мешаванд ба 20. аҳсан бачаҳо. бо ба даст овардани 20 хол мо мегузарем ба саволи охирин дар шарти аввали барномаи бо ҳам ёбем. бо диққат бошед, савол чунин аст: пингвин чӣ гуна ҷонвар аст? а. ширхӯр, б. парранда, в. обхокӣ, г. ҷонвари обӣ яъне моҳӣ. мо ба хулосае омадем ки пингвин парранда аст. чаро шумо чунин тасмим гирифтед? барои он ки ман дар китобҳои табиатшиносӣ хондаам ки пингвин парранда мебошад. мо якчанд муддат пеш дар бораи паррандаҳо ҳарф задем. масалан гуфтем ки бум парранда аст. воқеан бум парвоз карда метавонад. зоғ парранда аст. зоғ низ парвоз карда метавонад. кабутар парранда аст. вай низ парвоз мекунад. вале пингвин ба андешаи ман парвоз намекунад. Пингвин парвоз мекунад. пингвин парвоз мекунад. пингвин дар чизи паррандагон дохил мешавад. шумо ягон маротиба дар филмҳои тасвирӣ ва ё ин ки дар оинаи нилгун дар филмҳои бадеӣ ва ё ин ки дар филмҳо умуман тамошо кардаед ки пингвинҳо парвоз кунанд? бале, мо дидаем ки агар онҳо аз ягон баландӣ ғалтанд, онҳо парҳои худро ҷумонда, яъне оҳиста ба замин меафтанд. суруш, шумо низ чӣ фикр мекунед? бале. шумо дар бораи обхокиҳо чиро медонед? обхокиҳо чӣ гуна ҷонварон ҳастанд? ба онҳо кадом навъи ҷонварон дохил мешаванд? онҳо ҳам дар даруни об зиндагӣ мекунанд, ҳам дар хушкӣ мераванд. масалан кадом ҷонвар? масалан қурбоқа. офарин, шумо дуруст қайд кардед. ва аз рӯи тарзи зиндагӣ кардан, пингвин ҳам дар дохили об зиндагӣ мекунад ва ҳам дар хушкӣ. пас пингвин обхокӣ буда наметавонад? на, ӯ парранда буда метавонад. биёед ман барои шумо як далелро мегӯям. пингвинҳо парвоз намекунанд. парвоз онҳо парвоз не, ин далели воқеан дуруст аст. яъне пингвинҳо парвоз карда наметавонанд. як бор дигар вариантҳоро такрор мекунед, роберт профессор? ман барои шумо саволро такрор мекунам. пингвин чӣ гуна ҷонвар аст? а. ширхӯр, б. парранда, в. обхокӣ, г. ҷонвари обӣ яъне моҳӣ. мо варианти худро иваз намекунем. ин парранда мебошад. вале чуноне ки мушоҳида кардам, суруш дигар вариантро интихоб кард. ман ба фикри дӯстам розӣ ҳастам. мо гуфтем ки обхокиҳо чӣ гуна парранда аст.
чуноне ки аз номашон маълум аст, ширхӯрҳо он ҷонвароне ҳастанд ки бо шир калон мешаванд. яъне ширро истеъмол карда бузург мегарданд. пас паррандаҳо чӣ гуна ҷонваронанд? ҳамаи он ҷонвароне ки парвоз карда метавонанд ба паррандаҳо дохил мешаванд? бале. чизе ки парвоз мекунад ба гурӯҳи паррандагон дохил мешавад. масалан шапарак парвоз мекунад. шапарак магар парранда аст? на. шутурмурғ бошад парвоз намекунад. шутурмурғ парранда нест магар? Аст. яъне аз ин ҷо бармеояд ки ҳатто ҷонвароне ки баъзан парвоз карда наметавонанд, метавонанд ки парранда бошанд. бале. вале паррандаҳоро барои чӣ парранда меноманд? барои он ки онҳо пар доранд. бале. на балки пар, яъне бадани онҳо бо рӯйпӯшҳои махсус пӯшонида шудааст. бале. яъне бо парҳо. марҳамат карда шумо ба ман мегӯед ки пингвинҳо дорои пар ҳастанд? бале. пингвинҳо мӯй надоранд ва ин ки пар. пар. онҳо пар доранд. мӯй надоранд. фикр мекунам ки ман бо ақидаҳо ва саволҳои худ шуморо хеле озор додам. барои ҳамин мегузарем ба интихобатон. бори охир аз шумо ҷавоби дурустро талаб мекунам. ба андешаи шумо пингвин чӣ гуна ҷонвар аст? А. ширхӯр, Б. парранда, В. обхокӣ, Г. ҷонвари обӣ яъне моҳӣ. Б. парранда. бе парранда. ман ҳам ба ақидаи дӯстам розӣ ҳастам. пас ба ман бигӯед ки ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? Ба 10 хол. мо ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ мекунем. ман ҷавоби шуморо қабул мекунам ва бо диққат бошед ҷавоби дурустро бароятон мехонам. аввале дар ҳолате ки шумо ба ман ҷавоби нодуруст пешниҳод карда бошед, ман 10 холи шуморо кам мекунам. розӣ ҳастед? бале. бо диққат бошед. ҷавоби дуруст чунин аст. пингвинҳо имрӯз яке аз оилаҳои сершуморро намояндагӣ мекунанд. онҳо ба гурӯҳи паррандаҳое дохил мешаванд ки парвоз карда наметавонанд, вале пингвинҳо моҳирона шино мекунанду ба қаъри об мераванд. вобаста ба намудҳо, андоза ва вазни ин ҳайвонҳо метавонад ба таври назаррас фарқ кунад. дарозии пингвинҳои императори болиғ то 1.5 метр буда метавонад ва вазнашон на камтар аз 40 килограммро ташкил медиҳад. воқеан шумо дуруст қайд кардед ва ҳамин тариқ соҳиби 10 холи дигар мегардед ва холҳои умумиятон баробар мегардад ба 30 хол. мо бошем мегузарем ба шарти дуюми барномаи бо ҳам меёбем. чуноне ки худи шумо маълумот доред, шарти дуюми барномаи бо ҳам ёбем ном гирифтааст дуруст ва нодуруст. дар ин шарт ман робот профессор барои шумо далел пешниҳод мекунам ва шумо бояд ба ман бигӯед ки ин далелҳо дуруст ҳастанд ва ё ки нодуруст. бо диққат бошед. далели аввал манзури шумо мегардад. дар ҷаҳон 4 давлате мавҷуд аст ки расман пойтахт надоранд. ба андешаи шумо ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? ҷавоби мо нодуруст. суруш, шумо низ фикр мекунед ки дар ҷаҳон 4 давлате нестанд ки пойтахт надоранд? ин хел давлатон вуҷуд надоранд. ман бароятон мегӯям ки воқеан дар сеёраи замин давлатҳо ва ё ки давлате ҳаст ки пойтахт надорад, расман пойтахт надорад. чунин давлат ҳаст, вале шумораи онҳоро шумо гуфтан ба ман метавонед ва ё на? яъне далел чунин буд: дар ҷаҳон 4 давлате мавҷуд аст ки расман пойтахт надорад. ба андешаатон ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? нодуруст. барои чӣ ба чунин хулоса омадед? барое ки наметавонад ки ягон давлатҳо пойтахт надошта бошанд. агар онҳо пойтахт надошта бошанд, номи ватани худро мегузаранд. масалан, мексико пойтахташ мексико мебошад, бразилия пойтахташ бразилия мебошад. мексико мехико мебошад пойтахташ. бале. ва бразилия мебошад. бразилия мебошад. бразилия. бале. хуб, яъне шумо фикр мекунед ки дар сеёраи замин давлати мавҷуд нест бе пойтахт? бале. пойтахт чӣ гуна шаҳр аст ба андешаи шумо? пойтахт шаҳрест ки дар амон давлат чиз мебошад. пойтахташ яъне шаҳри камнаш мисли шаҳри душанбеи мо, пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон.
суруш шумо мафҳуми пойтахтро чӣ гуна дарк мекунед? Пойтахт дар давлатҳо мавҷуд аст ва дар маркази он ҷойгир аст. яъне маркази илму фарҳанг, маркази ҳунар метавонад ки пойтахтҳо бошанд, чунин аст? бале. яъне пойтахтҳои кишварҳо шаҳрҳои рушдкардае мебошанд ки дар он воқеан шумораи зиёди аҳолӣ зиндагӣ мекунанд, умр ба сар мебаранд ва метавонанд ки муаррифгари давлат бошанд, чунин аст? чуноне ки шумо қайд кардед, пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе мебошад. офарин бачаҳо. мо бармегардем ба далел чунин буд. дар ҷаҳон 4 давлати мавҷуд аст ки расман пойтахт надорад. ин далел дуруст аст ва нодуруст ва шумо ба ман гуфтед ки ин далел нодуруст аст. пас бигӯед ки ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? мо ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ мекунем. пас бо диққат бошед, ман ҷавобатонро қабул кардам. мегузарем ба шарҳи далел. дар ҷаҳон давлатҳое ҳастанд ки пойтахт надоранд. ба чунин давлатҳо 2 кишвар дохил мешавад: як кишвари аврупоӣ Швейтсария ва як давлати ҷазиравӣ ҷумҳурии Навру. дар соли 1848 шаҳри Берн курсии парлумонии миллӣ ва шӯрои федералии Швейтсария интихоб шуд. аммо таъкид карда шуд ки шаҳрҳои асосии ҳама кантонҳо ва ё вилоятҳо баробаранд. зинро дар Швейтсария расман Бернро на пойтахт, балки танҳо шаҳри федералӣ меноманд. дар ҷаҳон 4 давлати мавҷуд аст ки расман пойтахт надорад. ин далел комилан нодуруст мебошад ва шумо дӯстроякони азиз дуруст қайд кардед. дар ҷаҳон танҳо як давлате аст ки расман пойтахт надорад. ҳамин тариқ шумо соҳиби 10 хол гардидед ва холҳои умумиятон баробар гардид ба 40 хол. мо бошем мегузарем ба далели дуюм дар шарти дуюми намоиши бо ҳам меёбем. хурдтарин уқёнуси олам уқёнуси Ҳинд мебошад. ин далел дуруст аст ва нодуруст? марҳамат, имконият доред ки фикр кунед ва ҷавоби ба ақидаатон дурустро ба ман ба робот профессор пешниҳод кунед. мо ба ақидае омадем ки ин далел дуруст аст. чаро шумо чунин тасмим гирифтед? барои он ки уқёнуси ором, уқёнуси шимолӣ ва дигар уқёнусҳо хеле калон буда, хеле калон аст. мо мушоҳида кардем ки уқёнуси Ҳинд назар ба дигар уқёнусҳо хурдтар мебошад. суруш, шумо дар бораи уқёнусҳо чиро медонед? уқёнусҳо хеле калонанд. уқёнус чист? уқёнус баҳре мебошад ки бисёртар об дорад ва дар ҷаҳон 4 мебошад. ва номбар карда метавонӣ? агар номбар карда тавонӣ номбар кунӣ. марҳамат. уқёнуси ором, уқёнуси Ҳинд, уқёнуси яхбастаи шимолӣ ва уқёнуси Атлантика. офарин бачаҳо. яъне шумо фикр мекунед ки аз миёни ин 4 уқёнус уқёнуси Ҳинд хурдтарин аст? бале. бале. пас ба ман гуфта метавонед ки уқёнуси калонтарин кадом уқёнус аст? уқёнуси ором. уқёнуси ором. ман барои шумо як саволи иловагӣ медиҳам барои боз ҳам ҷолибтар шудани барнома. ба андешаи шумо дар уқёнусҳо обҳои шӯр аст ва ё ин ки обҳои ширин? шӯр. обҳои шӯр. дар дохили уқёнусҳо гурӯҳи зиёди ҷонварони обӣ зиндагӣ мекунанд. магар онҳо дар дохили оби шӯр зиндагӣ карда метавонанд? магар бале. биёед бармегардем ба далели асосии шарти дуюмамон. шумо хурдтарин уқёнуси олам уқёнуси Ҳинд мебошад. ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? дуруст. охирин маротиба ман барои шумо имтиёз медиҳам. фикр кунед, зеро ки агар ҷавобатон нодуруст бошад, метавонед ки холҳои худро аз даст бидиҳед. нодуруст. мо ҷавоби худро иваз мекунем. ин нодуруст мебошад. пас ба ман бигӯед ки ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? ба 10 хол баҳогузорӣ мекунем. ҷавобатонро қабул кунам? бале. пас бо диққат бошед, ман бароятон ҷавоби дурусти далелро мехонам.
мо дар ҷаҳоне зиндагӣ мекунем ки 71% сатҳи кураи заминро об, уқёнусҳо, баҳрҳо, дарёҳо ва кӯлҳо ташкил медиҳанд. ҷуғрофиён уқёнуси ҷаҳонро ба якчанд минтақаҳо тақсим мекунанд ва хурдтарини онҳо уқёнуси яхбастаи шимолӣ мебошад. ҳатто ин уқёнуси хурдтарин низ ба ҳайрат меорад. уқёнуси яхбастаи шимолӣ тақрибан ба 14-17 миллион километри мураббаъ тӯл мекашад ки ин нисбат ба масоҳати Русия ҳамагӣ 2 миллион камтар аст. он дар минтақаи қутбии нимкураи шимолӣ ҷойгир аст ва тақрибан пурра бо материкҳои Аврупо, Осиё ва Амрикои шимолӣ иҳота шудааст. шароити хунук уқёнуси яхбастаи шимолиро дар тӯли сол қисман дар ях нигоҳ медоранд ва дар зимистон пурра бо ях мепӯшонад, гарчанде ки баланд шудани ҳарорати ҷаҳонӣ ин яхи арктикиро об кардааст. хурдтарин уқёнуси олам уқёнуси Ҳинд мебошад. ин далел комилан нодуруст аст, зеро хурдтарин уқёнуси олам уқёнуси яхбастаи шимолист. аҳсан бачаҳо, ҳамин тариқ барномаи мо идома дорад ва мо дар пеш ду далели дигарро барои шумо пешниҳод мекунем. далели навбатии барнома чунин аст: тиранозаврҳо алафхӯр буданд. ба андешаи шумо ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? нодуруст. ин далел нодуруст аст. марҳамат карда ба ман бигӯед ки шумо дар бораи динозаврҳо чиро медонед ва тиранозавр чӣ гуна навъи динозавр аст? ман медонам ки динозаврҳо хеле садҳо ҳазор сол пеш зиндагӣ карда буданд ва вазни онҳо ниҳоят вазнин буд. Тиранозаврҳо ин як хел динозаврҳои хеле азимҷуса буд. суруш, шумо дар бораи динозаврҳо чиро медонед? динозаврҳо дар ҳазорҳо сол пеш зиндагӣ мекарданд ва вазни онҳо хеле бисёр буд. аз ҳама динозаври калонтарин ин тиранозавр буд. ба андешаи шумо динозаврҳо чиро истеъмол мекарданд? баъзеашон гӯшт ва баъзеашон алаф. ва тиранозаврҳо ба гурӯҳи он намуди динозаврҳое дохил мешуданд ки гӯштро истеъмол мекарданд магар? бале. шумо фикр мекунед ки агар ҷуссаи тиранозавр бузург бошад танҳо гӯштро истеъмол мекунанд? ман бароятон мегӯям ки динозаврҳое буданд ки воқеан вазни хело ҳам зиёд доштанд, ҳаҷми калон доштанд, вале новобаста аз ин онҳо алафхӯр буданд. магар тиранозавр наметавонист чунин бошад? на, тиранозавр метавонист ӯ гӯшт мехӯрд, на ин ки алаф. ман ба шумо аслан мегӯям бачаҳо, зеро шумо дар бораи табиати зинда, олами иҳота карда, дар бораи ҷуғрофия ва дигар фанҳо, зоология маълумоти зиёд доред. мегуфтед ки шумо дар бораи динозаврҳо аз куҷо маълумот пайдо кардед? аз китоби забони модарӣ ва табиатшиносӣ. пас ман бори дигар аз шумо пурсон мешавам ки ба андешаи шумо далели пешниҳод кардаи ман дуруст аст ё ин ки на? тиранозаврҳо алафхӯр буданд. ин далел дуруст аст ё нодуруст? нодуруст. ҷоби худро ба чанд хол боҳогузорӣ мекунед? шумо имконият доред ки аз 1 то 10 хол боҳогузорӣ кунед. дар ҳолате ки ҷавобатон нодуруст бошад, метавонед ки холҳои худро аз даст бидиҳед. пас маслиҳат медиҳам ки хубтар фикр кунед. мо ҷавоби худро ба 5 хол баргузорӣ мекунем. яъне аз ин ҷо бармеяд ки шумо на он қадар хуб боварӣ доред. агар шумо дар рафти барнома ҷавоби худро камтар баҳогузорӣ кунед, наметавонед ки ба 10 гунаи беҳтарин иштирокчини барномаи бо ҳама бем дохил шавед. мо ба 10 хол баргузорӣ мекунем. вале агар ба 10 хол боҳогузорӣ кунед, агар ҷавобатон нодуруст бошад, пас ман метавонам ки 10 холи шуморо кам гардонам. мо рӯ афтода намешавем. яъне аз ин ҷо бармеяд ки шумо ҷавобатонро ба чанд хол боҳогузорӣ мекунед? ба 10 хол. боварӣ доред? бале. пас ман ҷавоби шуморо қабул мекунам ва шумо бо диққат бошед. бароятон ҷавоби дурусти далелро мехонам.
тиранозавр машҳуртарин ҷонвари нешудаи дарранда аст ва яке аз бузургтарин даррандаҳои хушкӣ буда даҳонаш аз ҷоғи тавоно ва дандонҳои қавӣ ки силоҳи асосияш ба ҳисоб мерафтанд иборат буд. Тиранозавр ва чанд намуди дигари заврҳо бузургтарин даррандаҳои хушкӣ дар таърихи сайёра ба ҳисоб мераванд. Тиранозавр асосан лошахӯр буд, яъне динозаврҳо ва ё ҷонварони дигари мурдаро ба ҳайси ғизо қарор медод. Тиранозаврҳо алафхӯр буданд. ин далел комилан нодуруст аст ва шумо дуруст қайд кардед ва ҳамин тариқ соҳиби 10 холи дигар гардидед. ҳамин тариқ мо мегузарем ба далели чорум дар шарти дуюми намоиши барнома. далели чорум чунин аст: сайёраи замин 2021 сол дорад. ин далел ба андешаатон дуруст аст ё нодуруст? яъне таърихи сайёраи замин 2021 сол аст? نه чаро шумо чунин фикр мекунед? ما از کتاب طبیعت شناسی خواندیم که سیاره زمین تاریخ 5 میلیارد ساله دارد. суруш, шумо ба ақидаи дӯстатон розӣ ҳастед? магар сайёраи замин метавонад ки 5 миллиард сол пеш ба вуҷуд омада бошад? بله шумо дар бораи коинот маълумот доред? بله яъне коинот он ҷоест ки дар он ҷо сайёраҳо мавҷуданд. فضای بیکنار. бале, фазои беканорест. вале чуноне ки медонем, аз коинот метавонад ки ба дохили сайёраҳо астероидҳо биафтанд ва ин астероидҳо боиси барҳам хӯрдани сайёраҳо мегарданд, боиси нест гаштани сайёраҳо мегарданд. این خلکار قریب یا 5 میلیارد سال پیش شده بود که در اون وقت دینозаврҳо нест و نابود شده بودند. яъне дар давоми 5 миллиард сол пеш ба ақидаи шумо дар сайёраи замин магар ягон астероиди бузург наафтида буд магар? яъне чӣ гуна метавонад ки сайёраи замин 5 миллиард сола бошад? яъне шумо ба ҷавоби худ боварӣ доред? بله пас ба ман бигӯед ки мо чаро дар соли 2021 қарор дорем? чаро дар соле ки мо зиндагӣ мекунем онро соли 2021 меноманд? ما در این معلومات نداریم. шояд барои он ки ма сайёраи замин 2021 сола аст барои ҳамин? نه суруш, نه من بر جوابی دوستم باوری دارم. яъне шумо ба дониши дӯстатон боварӣ доред ва дар ин бора умуман маълумот надоред, таваккал мекунед. пас ин тавр ки бошад ба ман бигӯед, ин ҷавоби худро ба чанд хол боғгузорӣ мекунед? ما جواب خود را با 10 خال بهاگذاری میکنیم. агар холҳои шумо 10 то кам гарданд, дар сурати нодуруст будани ҷавобатон роҳ афтода намешавед? نه пас бо диққат бошед, зеро робот профессор бароятон шакли дурусти далелро мехонад. умри замин вақтест ки пас аз ташаккули замин ҳамчун сайёраи мустақил гузаштааст. сину соли замин 454 миллиард сол аст. ин маълумотҳо ба санаи радиоизотопии намунаҳои матероидҳое ки пеш аз пайдоиши сайёраҳо ба вуҷуд омадаанд асос ёфтаанд. ба ақидаи олимон моҳу офтоб низ маҳз 454 миллиард сол пеш пайдо шудаанд. сайёраи замин 2021 сол надорад, яъне далеле ки ман пешниҳод кардам нодуруст аст. ҳамин тариқ шумо 10 холи дигар ба даст овардед. ин натиҷаи бад нест ва ҳамин тариқ мо мегузарем ба шарти сеюми намоиши با هم میابیم. чуноне ки шумо маълумот доред, шарти сеюми барномаи мо шарти озод аст. яъне ман дар ин шарт барои иштирокчиён аксҳо пешниҳод мекунам ки онҳо фарқи миёни ин аксҳоро бигӯянд. якчанд калимаҳоро барояшон пешниҳод мекунам ва айни замон ман барои шумо якчанд калимаҳоро пешниҳод мекунам ва бароятон 1 дақиқа вақт ҷудо мекунам. дар давоми ин 1 дақиқа шумо бояд шакли дурусти калимаҳое ки ҳиҷоҳои онҳо ҳар ҷо гузошта шудаанд ёбед. яъне бароятон калимаҳое пешниҳод мегарданд ки онҳо ҳиҷоҳояшон пароканда ҳастанд ва дар давоми 1 дақиқа шумо бояд шакли дурусти онҳоро ба ман пешниҳод кунед. барои пешниҳод кардани шакли дурусти як калима шумо соҳиби 1 хол мегардед ва ҳамин тариқ метавонед холҳои худро дар шарти сеюм зиёд гардонед. шарт бароятон фаҳм аст? بله. пас вақти шумо шурӯъ шуд. марҳамат. وطن دوست. چشم. аллакай 2 шакли дурусти калимаро جوسه
аллакай се шакли дурусти калимаро ба ман номбар кардед ва 15 сонияи вақтатон рафт. баландқомат, бале дуруст қайд кардед. 4 шакли дурусти калима. ғолибият, ғолибият 5 шакли дурусти калима ва ҳамин тариқ аллакай нисфи вақти ҷудо шудаи шумо ба итмом расид. марҳамат, хубтар фикр кунед. бохират, бохират, дуруст қайд кардед. бохират дар миёни ин калимаҳо мавҷуд аст ва ҳамин тариқ 6 шакли дурусти калимаро ба ман номбар кардед. хиратманд, хиратмано, хиратманд, мутаассифона чунин калима нест ва охирин имтиёз доред ки фикр кунед. хиратмано, нодуруст. ҳамин тариқ шумо дар давоми 1 дақиқа тавонистед ки ба ман танҳо 6 шакли дурусти калимаро пешниҳод кунед. он калимае ки шумо дар доир ба он фикр кардед, хират гуфтед, хиратманд гуфтед. шакли дурусти ин калима хиратнома буд. ҳамин тариқ шумо дар давоми 1 дақиқа дар шарти сеюми барномаи бо ҳам ёбем тавонистед ки шакли дурусти 6 калимаро ба ман пешниҳод кунед, ки ин воқеан ҳам хуб аст. яъне аз ин ҷо бармеёд ки шумо наврасони чолок, зирак ва мушоҳидакоред. ман ба шумо аҳсан мегӯям ва бароятон 6 хол тақдим мекунам. ҳамин тариқ холҳои умумии шумо дар барномаи бо ҳам ёбем баробар шуданд ба 76 хол ва ман шуморо табрик мегӯям. шумо имконият доред ки доир ба барномаи мо ақидаи худро бигӯед ва ё ин ки аз фурсати муносиб истифода бурда ба дӯстонатон, ҳамсолонатон ва ё ин ки наздиконатон саломи худро бирасонед. марҳамат, суруш. ман ба ҳамсолони худ гуфтаниам ки беҳудагардӣ накунанд ва ба ин хел барномаҳо оянд ва дониши худро сайқал диҳанд. ман ба ҳамсолонам гуфтаниам ки беҳудагардӣ накарда дар ин хел барномаҳо иштирок кунанд. ман робот профессор ба шумо аҳсан мегӯям, зеро шумо воқеан хонандагони фаъол ҳастед ва метавонед ки барои дигарон намунаи ибрат бошед. ташаккури зиёд ки дар барномаи имрӯзаи мо иштирок кардед. бинандагони азиз, ёдовар мешавам ки меҳмонони барномаи имрӯзаи барномаи бо ҳам ёбем буданд Мунис ва Суруш, ки холҳои умумии онҳо баробар гардид ба 76 хол. барои иштирок дар барнома мо аз онҳо изҳори сипос мекунем ва ман робот профессор хонандагони кунҷкоб доноро дар барномаи худ интизор мешавам. хайр, то барномаҳои оянда зираку кунҷкоб бошед.